Бақара харидем шашини мазурда. Салом алейкум ҳама каса хубин тенҷен. Ҳазор ҳама барои дастгириётон, барои лайкҳо, барои комментариҳои хуб навишданатон. Ана ҳозиам бақача харидем. Видеоша мемонун. Ана 380 килограмм живой вес. Урая 15 рӯз пешаки кашидабдем. Ана ҳози ана киштемаш короче нигоҳ кунед чанд килограмм. Ин амира живой вес я 15 рӯз пешаки бурдем тарозуда кашидем. Вазнаш короче 380 килограмм. Ана 15-20 рӯз пешаки бод. Ана ҳози мекишемаш халда аму 60 сомонӣ мефурӯшем. Қасобо рафтем 57-58 бо намегирем. Ҳафтем маку қасум дар коштем одамода тақсимш кардем. Ина видеоро тамошо. Каси мехоҳад экскаватор шия, ман номерои телефони ман 891 908 0748 номерои WhatsApp ҳама дар Тоҷикистон просто абонат права экскаваторшки ғайрат кунад ҳами мардум там бра права биги соҳиб ҷои кори гарм шав. Ҳамин каналда будро тарзи ремонти ҳама видеоро нишон додагем бародарон. Лайк ҳам фромӯш накунед, пагнали. Ина нигоҳ кунед. Ҳам бақара харидем шашини мазурда моҳи июл бод. Ана 300 кило кунҷоро зад акоз мекишемаш. Ана тарозда будем кашидем живой вес 380 килограмм. Ку бинем ку чанд кило меброя. Ана килоша 60 мефурӯшем. ҳати мардум маслиҳат кардем розиши. Инам хеле бародар. Ина айда пой пешам банда медозӣ бақакшира ёд биги бача. ҳалқа мекунӣ мекашӣ. Ана каши اگه قبیل نگونه تا نه تا درست که در اخیر میکنم نه اینا بکن بدو باندشان نمیشه باستی یا بار دیگه با یا بار دیگه چی نه کاش همون موچی دیگه چی کی کابتون باندشان бародаро дидем видеоро, ам бақачара хай мумкин нест тари киштан чиша нишон додан дар YouTube заблокировать мекунад. Ана барока дига чи накардем. Тарзи киштанша нишон надоду. И бақа 380 кило зинда вес дод. 380 кило да ҳафта пешаки агон 15-20 рӯз пешаки тарозда каштабдем. Ана ҳози киштемаш гӯштиш 185 кило гӯшти тоза. Ана беғаҷа дилҷигар 5 кило руған дор плюс бо калав почао хай дилҷигар намёд. Инам хеле 11500 шида пулош амхе фурӯхтем мардумда 60 сомонӣ килоша килои гӯшта. мақсад ҳамин видеои ман ҳамин буд ки хай як хел одамо ҳастанд ки бисёр аксарият мо дар ҳамин қишлоқ зиндагӣ мекунем хай гов-мол мекунем. гуфтам хай нишон додам да ҳамин мардум бинанд расчётша бигирам. گفتن آدم هر کسی یک کسی در کوره اینم خیلی راحت تبگی باشه. انا ویدیو مو با آخر میرسه باقی در پناه اولا باشین. تو ویدیوی آینده لایک پادپیس فراموش نکنید. کدوم اکسکاواتر شدنین در همین کانال ما بدرو همجا روندا و یادگیری اکسکاواتر من نشون دادگیم. این کار هر کس هم نمیکنه نشون نمیده. نه که ما برای همین دستگیری موجود مرامت تماشا کنید. یاد بگیرین کسب اکسکاواتر اخت کنین. وقتونه همین جوی گرم کابینی گرم دا بگذارون. اکسکاواتر تکنیکای باقواتای удобнее нишини гармак ҷои кабини карда чем ҳамин разнарабочки дворники канда ҳамин экскаваторда кӯркуни ӯ беҳтар аст. номерои телефони ма 891 908 0748 номерои WhatsApp ма. номерои телефон худаш кор намекунад. WhatsApp просто бинавед права экскаваторшки лозим. мо нарх набошад чӣ мекунем метавонед шумо да пула меравед касада рӯзи екзай мактабда меспоред. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед то видеои оянда.